имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар майдони марказии пойтахт дар роҳпаймоии осоиштаи ҷашнӣ ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон иштирок намуданд. имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар майдони марказии пойтахт роҳпаймоии осоиштаи ҷашнӣ ба ифтихори солгарди 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. Дар ин ҷамъомади бошукӯҳи идона намояндагони тамоми соҳаҳои муҳими давлатдорӣ иштирок намуда дар майдони марказӣ қадам заданд. роҳпаймоии осоишта ба хотири таҷдили сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бо иштироки кормандони касбу кори гуногун новобаста аз синни сол роҳандозӣ гардид. Дар ин миён дар баробари дигар қишрҳои ҷомеа кормандони соҳаи варзиш аз ҷумла мутахассисони соҳаи тарбияи ҷисмонӣ, мураббиёну варзишгарон, ғолибони мусобиқаҳои байналмилалӣ аз намудҳои гуногуни варзиш, қаҳрамонҳои осиёву ҷаҳон ва бозиҳои олимпӣ дар роҳпаймоии осоиштаи ҷашнӣ ширкат намуда саҳми худро дар таҷдили ин ҷашни барои тоҷикон таъриху муқаддас гузоштанд. бояд гуфт ки бо иштироки фаъолонаи худ дар ин чорабинӣ ҷомеаи варзишии кишвар низ ба мардуми сарбаланди тоҷик 30 соли соҳиби истиқлолию мустақилиятро табрик намуданд. воқеан ҳам тоҷикон дорои таърихи бою рангини давлатдорию фарҳангу анъанаҳои хос мебошанд, аммо 30 соли охир марҳилаи рушди давлатдории халқи тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад ки дар ин давра зери роҳбарии хиратмандонаву варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон соҳаи варзиш низ бо суръат рӯ ба рушду инкишоф намуд. маҳз ин истиқлолият ба варзишгарони тоҷик имкон дод ки дар мусобиқаҳои осиёвию ҷаҳонӣ, ҷоми ҷаҳону чемпионатҳои ҷаҳонӣ ва муҳимтар аз ҳама дар бозиҳои олимпӣ зери парчами давлати азизу кишвари худ баромад намуда суруди миллии тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон ба хотири қаҳрамонии варзишгаронаш садо медиҳад ки ин самара аз истиқлоли комили давлатӣ ва соҳибдавлатдории ватани азизамон дарак медиҳад. бояд гуфт ки дар замони муосир рушди ягон соҳаи давлат ва ҷомеаро бидуни иштироки фаъолона ва саҳми арзишманди ҷавонон тасаввур кардан ғайриимкон мебошад. фароҳам овардани шароит ҷиҳати рушди соҳаи варзиш ки яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад, пеш аз ҳама барои наврасону ҷавонон ва ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим дар байни онҳо маънидод карда мешавад. дар тамоми қаламрави кишвар то замони истиқлол камтар аз 1000 иншооти варзишӣ вуҷуд дошт. имрӯз ин шумора ба 10220 расидааст ки ин гувоҳи таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба соҳаи варзишу тарбияи ҷисмонӣ ва солимгардонии аҳолӣ мебошад. ин гувоҳи он аст ки дар замони 30 соли истиқлол шумораи иншооти варзишӣ беш аз 10 баробар афзудааст ки ба устувор шудани заминаи моддиву техникӣ барои рушди варзиш, оммавигардонии он ва омода сохтани варзишгарони сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ аз миёни наврасону ҷавонон мусоидати фаъол хоҳад кард. дар даврони соҳибистиқлолӣ ба шарофати пирӯзиҳои варзишгарони тоҷик дар арсаи байналмилалӣ 5743 маротиба парчами тоҷикистони азизи мо афрохта шуда, 1797 маротиба суруди миллии давлати тоҷикон садо додааст. мавриди зикр аст ки дар ин роҳпаймоии осоиштаи ҷашнӣ ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатӣ аз хиёбони рӯдакӣ то кӯчаи исмоили сомонӣ роҳпаймоӣ гузаронида шуд ки дар он беш аз 30 000 нафар кормандони касбу кори гуногун аз ҷумла варзишгарон фаъолона ширкат намуданд.